Дар як китоб хондаем, вақте ки як зану як шавҳар ай дунё мегузаранд, зан дар дунё ҳамчунон меҳрубон буд, ҳамеша ҳурмату иззати шавҳар медонист, медошт. Мега, ҳаргиз, мега, ба сиёҳии чашму қошаш сиёҳӣ намедавонд, ҳаргиз ба сафедии рӯш, мега, сафедӣ намедавонд, яъне ки зинат дар дунё зиёд намекард, ба монанди занои имрӯза қошчинию сирхлавию иноа намекард. Мега, ба хотири рӯзи ахираташ, ки бо ҳамин шавҳараш якҷо бошад. Ва мега, вақте аз дунё гузашт, хабаре ба гӯшаш расид, ки шавҳарат дар Ҷаннатулфирдавс, аммо ту, мега, дар ҷаннати поёнтараш. Баъдан, мега, назди Аллоҳ арз кард. Фариштагона гуфт: «Бираве, ба Парвардигор гӯе, ки ман аму фалон зане ҳастам, ки дар дунё ҳурмати шавҳара воҷиб медонистам, чӣ гунае ки Аллоҳ фармон дод. Барои чӣ ваъдаи Аллоҳ буд, ки ҳар касе ки шавҳари худа ҳурмат мекунад, иншааллоҳ дар ахират ба хотири ӯ ҳурматашу ба хотири оне ки тӯю тамошоҳои инами ҳофизию ваё, мега, хчаман кард, бо шавҳараш дар рӯзи қиёмат мемонад, иншааллоҳ. Барои чӣ имрӯз ман танҳоям, шавҳарам дар дигар ҷо?» Ва мега, вақти ин хабар ба назди Аллоҳ мера, Аллоҳ мега: «Дуруст мега бандаи ман, дар ҳавзи Кавсар, мега, шустушӯиш кине, назди шавҳараш баред». Вақти зана, мега, шустушу мекунад, мега, ба монанди моҳи шаби 14, мега, ҳамчунон зебо меша, ҳамчунон рӯи ӯ нур пайдо мекунад. Ҳаргоҳ, мега, чарх мезанад, аз нури рӯи ӯ, мега, ҷаннат равшан мешавад. Ва мега, вақте ки мегиранд, мега, фариштаҳо, мега, ҳурҳою ғилмонҳо, мега, ба сӯи шавҳараш мебаранд. Вақте ки, мега, мебинад, шавҳараш дар як қасре, мега, ҳамчунон ӯ қаср зебояй, 70 дарвоза дора, 70 минбар дора, мега, ҳамчунон зебогие ки дар ӯ қасра, мега, зан, мега, ҳайрон мешавад. Вақте медура, мебинад, ки шавҳараш шишта, гирдаш бисёре, мега, ҳамун ваё чизои ҷаннатӣ, ҳурҳои ҷаннатӣ, мега, дар атрофшан ҳамчунон зебоянд. Мега, зан ҳайрон мешавад, худ бехабар, ки зинате ки Аллоҳ ба ӯ дода, ҳурҳои ҷаннатӣ дар пеши ӯ ҳеҷ, ҳамчунон зебогӣ дода боша Аллоҳ. Ва шавҳар, мега, андармони ҳаваё буд ва нохост, мега, яки чашмаш афтид ба ин зани дунё. Мега, аз ҷой бархест, аз минбар, мега, нигоҳ кард, мега, ҳайрон шид, гуфт: «Худовандо, ин моҳпарӣ, мега, ин кӣ боша? Ин дар инҷа чӣ кор мекарда боша? Инам ҳур боша?» Аллоҳ мега: «На, ин зани дунёӣ чия?» Мега: «Парвардигоро, зани ман ин қадар зебо набуд. Як зане буд, ки синаҳош овезон шуда буд, лабҳош сафед шуда буд, қоматаш, мега, хам шуда буд. Мега, ба хотири ту, мега, ба хотири рӯзи қиёмат, аз тарси ман, мега, ӯ зинатша зиёд намекард, болои либосаш чодар дошт. Мебинем, дар ҳар маъракае ки ҳофизию ҳар чизе ки шайтонӣ буд, амали шайтонӣ, аз уҷо худша дур мекард. Ҳамеша дар пайи Худованд буд, дар пайи тиловати Қуръон буд, ҳамеша дар хайру саховату ҳар коре ки ба сӯи ҷаннат, ҳамеша хандаи ҳамин корҳо буд. Ба ҳамин хотир ман имрӯз шуморо бо якҷо кардам».